забони тоҷикӣ дар давлатҳои торихии ӯзбекон. темуриён, давлати Темур, ки дар Ӯзбекистон онро қаҳрамони миллии ӯзбек медонанд. баъд аз Сомониён, яъне давлати тоҷикон, яке аз таъсиргузорони забони тоҷикӣ ба ҳисоб меояд. онҳо илова бар аҳамият ба забони тоҷикӣ дар дарбори худ онро дар минтақаи осиёи миёна паҳн карданд. марказҳои забони тоҷикии онҳо Самарқанд, Бухоро ва Ҳирот буд. ба илова ривоҷи мактаби Ҳирот сабаб шуд ки забони тоҷикӣ дар Ҳиндустон ҳам густариш пайдо кунад. алишер Навоӣ, шоири ӯзбектабор ва Камоли Хуҷандӣ аз шоирони тоҷикии он аср буданд. бо ин ҳол Навоӣ, ки ҳам ба тоҷикӣ шеър мегуфт ва ҳам ба туркии ҷуғатоӣ, тоҷикиро забони модари фарҳанги исломӣ мехонд. дар давлати Карохониён, ки давлати турктабор буд, ҳамчунон забони расмии давлат тоҷикӣ буд ва марказҳои фарҳангӣ ва адабиёт дар Самарқанду Бухоро фаъолият мебурданд. аммо забони туркии қарлуқӣ дар канори тоҷикӣ боқувват шуд. даврони Хоразмшоҳиён, ки забони тоҷикӣ дорои арзиши боло буд, аммо ба мисли даврони Темуриён боқудрат набуд. даврони Шайбониён ба нисбат дигар давраҳои пеш аз худаш ба забони туркӣ бештар аҳамият медод, аммо ҳамвора наметавонистанд худро аз забони дин, ирфон ва маънавият ҷудо кунанд. барои ҳамин тоҷикӣ ҳамчунон ба таври густарда вуҷуд дошт. дар даврони хоноти Хива ва Хоканд ва иморати Бухоро забони тоҷикӣ забони аслии давлат ва ӯзбекӣ забони расмӣ буданд. бо ин ҳама иллат чаро мардумони Ӯзбекистон чорае барои густариши ин забон намекунанд? забоне ки ҷузъи аз торихашон аст ва тамоми маконҳои торихии Ӯзбекистон нобаста аз ҳуввияти тоҷик ё ӯзбек буданашон ба форсии тоҷикӣ навишта шудааст. назар ва дидгоҳи худатонро баён кунед.